вақтҳои охир ҳамин чанд нафар навиштанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки апаҷон шикоят дорем аз ҳамин дасти хоҳару апаҳои шавҳармон. вақте ки ба хонаамон мебиёянд, моро пеш мекунанд ки равту дар он хона хоравед, шумо равед дар он хона хоравед, мо меҳмонем, бо шавҳарошон дар ҷойи хоби ману шавҳарам хоб мераванд. Либосҳову косметикаву духиёмро бепурсиш мегиранд. Шкафҳоро бепурсиш мекобанд. мо мефаҳмем ки баъзан вақт хушнумандҳо аз ҳисоби рашку аз ҳисоби рақобат дар ҳаққи келиношон зулмӣ мекунанд. Вале ман намефаҳмам барои чӣ хоҳару апаҳои он мард бо келини он хонадон хеле рафтор мекунанд. барои ҳамин агар шумо маро мешнавед, ҳамхеле апаву хоҳарҳо, шумо худатонро як бор ба ҷои ҳамун келини хона тасаввур кунед. агар як кас дар нисбати шумо ҳамхел рафтор мекард, шуморо ин нороҳат намекард. келини хона ҳам ҳақ дорад, чизҳои шахсӣ дорад. дар ҷои хоби ӯ шумо бо шавҳаратон хоб рафтан ҳақ надоред. чизҳои шахсии ӯ ин чизҳои шахсии ӯ аст. ҳурмати худатонро нигоҳ доред. ва ҳамин рафторҳои шумо сабаб мешавад ки бисёре аз ҳамин оилаҳои ҷавон пош мехӯранд. барои он ки на ҳар келин сабру тоқати ин хел пасзаниёву ин хел золимиҳоро дорад. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.